шаҳри дилораи душанбе тӯли 3 рӯз истиқбол аз гранд слам душанбе 2024 мекунад ва имрӯз рӯзи аввали мусобиқаи мазкур аст ки беш аз 65 давлат аз 5 манотиқи ҷаҳон ташриф оварданд ба тоҷикистон ва имрӯз варзишгарони тоҷик дар баробари дигар варзишгарон вориди майдон мешаванд ва ногуфта намонад ки ҳаҷми умумии маблағи ҷоизапулии ин мусобиқа 154 000 евроро дар бар мегирад ки ғолибон метавонанд ин шумораро ба худ рақам зананд. шуруъ аз рӯзи аввали рақобатҳои варзишгарон дар мусобиқоти душанбе гранд слам 2024 ҷудочиёни тоҷик тавонистанд имтиёзҳои заруриро ба даст оваранд ва хазинаи варзишии меҳанро бо медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ пур намоянд. Нахустин медали тиллои варзишгарони тоҷикро аз душанбе гранд слам 2024 муҳаммад солеҳ қувватов ба даст оварда соҳиби 1000 имтиёз ва 5000 евро гардид. ин пирӯзии шогирди имрӯза на балки барои шогирди мо, барои ҳамаи ҳамдӯстони ватанон, барои ватани ҳамаи мо ин як медали бузургтарин медал ҳисоб мехӯрад. Гуфтанд ба маврид аст ки қабл аз марҳилаи тахассусӣ ба бозиҳои олимпии Париж 2024 ва мусобиқоти гранд слам душанбе 2024 беҳтарин ҷудокорони ҷаҳон инҷо ҷамъ омаданд то барои касби имтиёзҳо ва рохатҳои олимпӣ талош варзанд. 14 варзишгари тоҷик дар рӯзи аввали рақобатҳо рӯи татами баромаданд. 3 вазн миёни бонувон ва 2 вазн миёни мардон сурат гирифт. имрӯз тоҷикистон хоса шаҳри душанбе ба макони ҷаҳони ҷудо табдил ёфтааст. намояндагони 65 кишвари дунё имрӯз меҳмони тоҷикони меҳмоннавозанд. бале аз пазироии ташкилкунандагони мусобиқаи душанбе гранд слам 2024 варзишгарон, мураббиён, намояндагони федератсияи байналмилалӣ хоса тамоми иштирокдорони ин чорабинии варзишӣ дар ҳайратанд. ман Амонов Рустамҷон аз шаҳри Ваҳдат дирӯз ман барои ҳамин мусобиқа шуда аз худи федератсияи Русия билет гирифта барои ин ҷамъомад омадам. имрӯз кира мухлисӣ мекунед? имрӯз мо омадаем ки ватани азизи маҳбуби худамонро мухлисӣ кунем. ман дост гап ами мухлиси ашадӣ ва ами команда нави ҷудо чунки пештара ман биштин тоҷикӣ машқ мекунам давраи ҷавонӣ давраи донишҷӯӣ ба ман бисёр машғул аст. бинобар сабаб ман ҳар иштирок мекунам. душанбе рӯзи дуюм аст, мизбони гранд слам 2024 аст. пас аз натиҷагирӣ аз рӯзи аввали ин мусобиқа тими мунтахаби тоҷикистон бо як медали тилло, як нуқра ва як биринҷӣ садрнишини ҷадвали ин мусобиқот мебошад. имрӯз дар 4 категорияи вазнаҳо рақобатҳо сурат мегиранд. тамоми телевизионҳои давлатӣ дар баробари дигар расонаҳои хабариву телевизионҳои хориҷ аз рафти ин чорабинии муҳташам ки он дар шаҳри душанбе доир гардида истодааст хабару гузоришҳои ҷолиби хешро пешниҳод менамоянд. ин албатта хеле хуб аст, зеро ин лаҳзаҳо тоҷикистон ба таври арзанда дар тамоми ҷаҳон инъикос гардида истодааст. дар рӯзи дуюми мусобиқа ҳамчунин боз як рӯйдоди дигар ба амал омад ки ҳамкоронамон он ҷо иштирок доштанд. одатан дар ҳама гуна мусобиқоти сатҳи баланд пас аз ба даст овардани музаффарият миёни ҷоизадорони мусобиқа ва мухлисон маросими аксбардорӣ сурат мегирад ва ҳамин гуна имконият барои мухлисони тоҷик низ ҳамин ҳоло дар ҳамин ҷо фароҳам оварда шуд ва пас аз ин маросим боз як навгоне дар таърихи телевизиони варзиш ба вуқӯъ пайваст. миёни телевизиони варзиш ва федератсияи байналмилалии ҷудо боз як шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд ки он то соли 2026 амал хоҳад кард. эътиқоде ки мардум нисбат ба тарғиби ҷудо тарғиби телевизиони варзиш аст, онҳо хабардор ҳастанд ва пайваста аз ин ба мо огаҳ месозанд ва айни ҳол онҳо низ аз баргузории аввалин грандслами душанбе ва ҳамкорӣ бо телевизионҳои ватанӣ ва телевизионҳои байналмилалӣ қаноатбахш ҳастанд ва мо хурсанд аз он ҳастем ки тавонистем ҳамкориҳои худро ба муддати 2 соли дигар тамдид намоем ва ҳамакнун мухлисони телевизиони варзиш метавонанд то анҷоми мавсими соли 2026 тамоми рақобатҳои силсила мусобиқотҳои ҷудои ҷаҳониро таърихи телевизиони варзиш пайгир бошанд. дастаи мунтахаби тоҷикистон дар рӯзи дуюми мусобиқа низ аз касби медалҳо бенасиб намонд. оиди натиҷагирӣ ва ифтитоҳи мусобиқаро ҳамкорам Шаҳобиддин Ятимов шарҳ медиҳад. қабл аз оғози марҳилаи финалии гранд слам душанбе 2024 маросими ифтитоҳи чорабинии мазкур баргузор гардид. дар маросими кушодашавии гранд слам душанбе 2024 раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон
раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҳамчун меҳмони фахрӣ иштирок намуданд. ёдовар мешавем ки дар маросими ифтитоҳ директори генералии ҷудои байналмилалӣ Влад Маринеско ва раиси ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоили Маҳмадзоир иштирок ва суханронӣ намуданд. I wish you all a pleasant stay and great memories from the capital of sunny Tajikistan, the beautiful city of Dushanbe. And I wish the athletes of the competition good luck and success. Thank you for your attention. суханронии Влад Маринеско дар дили бинандаи тоҷик дер боз нақш хоҳад баст, чаро ки ӯ ифтитоҳи мусобиқаи мазкурро маҳз бо забони тоҷикӣ оғоз бахшид. Гранд слами Душанберо кушода гуфта эълон мекунам. пас аз ифтитоҳи мусобиқа варзишгарон як рӯи татам мебаромаданд ва берӯз хоҷазода дар вазни 73 килограмм бар рақиби шветсарӣ натавонист ки ғолибиятро ба даст орад ва ба зинаи дуюм баромад ва дар вазни 81 килограмм варзишгари ҷопонӣ тавонист ки бар ҳамаи рақибон пирӯз ояд ва мақоми ифтихориро ба номаш рақам занад. дар вазни бонувон бошад ду варзишгари беҳамто тавонистанд ки имшом рақобати хуб нишон диҳанд ва ба зинаи ифтихорӣ бароянд. дастгирии мухлисони ҷудои меҳанро низ дар алоҳидагӣ мебояд қайд намуд. Як теъдоди ҷавонон бо бабар намудани пироҳанҳо ки болои он акси пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақш ёфтааст, аз садоқатмандии ҷавонону наврасон ба ин сарзамини беҳиштосо дарак медиҳад. чунин шарафмандии ҷавононро мо ҳамчунин дар садо додани суруди миллии Тоҷикистон пайдо намудем. мардуми тоҷикистон ҷудоро истиқбол мегиранд ва навобаста аз ҳар имтиёзи ипон ба дигар намояндаҳои иштирокчӣ мухлисӣ мекунанд. ин албатта як рӯҳияи аҷибе аст. аз субҳи барвақт мухлисони риштаи ҷудо ҳатто дар саҳни қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри душанбе ки он ҷо низ барояшон як шароити созгор барои тамошои грандслами душанбе фароҳам оварда шудааст, ҷамъ омаданд то шаҳомати гӯштини ҷудоро аз наздик бубинанд. дар рӯзи охирини мусобиқот варзишгарон аз рӯи 5 вазн бо ҳам рақобат намуда истоданд. то ин соат марҳилаҳои ниманиҳоӣ паси сар шуданд ки дар вазни ҷамъи 100 килограмм Тимур Раҳимов бо намояндаи Фаронса Теди Ринер рӯбарӯ мешавад. яъне ки рақобати ҷолиб моро дар пеш интизор аст. ёдрас мешавем ки Теди Ринер 10 карата қаҳрамони ҷаҳон ва 2 карат чемпиони олимпия аст. муҳаммадҷон Абдуллозода ва Ҷаҳонгир Маҷидов барои касби зинаи сеюм талош меварзанд. аз ҷараёни мусобиқоти душанбе Grand Slam 2024 дар нашрҳои минбаъда бароятон хабару гузоришҳои ҷолиб омода месозем. Таҳмина Назрихоҷаева, Шаҳобиддин Ятимов, Бахтовари Сатторзода, Наврӯз Худоев, Мирзо Раҳимов, Муҳаммад Набӣ, қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе ҷаҳоннамо. аммо ақлро бо қувва инҷо баробар кардан лозим.